оби нӯшокии шаҳри Хуҷанд аз ҷониби мутахассисони ташхисгоҳи санитарӣ ва гигиении Маркази назорати давлатию санитарии эпидемиологии шаҳри Хуҷанд мавриди таҳлил қарор гирифт. таҳлили оби нӯшокии субҳи имрӯз санаи 14 апрел гузаронида шуд. намунаи оби нӯшокӣ аз 5 иншооти обтаъминкунии шаҳри Хуҷанд, ки дар соҳили рост ва чапи дарёи Сир ҷойгир аст, гирифта шуд. таҳлилгарон 16 намуди ташхиси обро гузарониданд. мақсади санҷиш муайян намудани таркиб ва сифати оби нӯшокӣ аст. мақсад ҳамон ки ягон ҳолати физики кимиёвии об дигар гун шуд менеми назорат карда меистем. барои ҳамон ҳам бактериологӣ ҳам кимиёвӣ гирифта мешавад. рақамгузорӣ кардагӣ яъне аммо шабоҳат метиҳад ки мо нуқтаи обтаъминкунӣ чанд гифтем, рақам гузоштем. аз ҳамон гирифтем мана об шаффоф, тоза, бетакшин, ягон хел хирагиш нест, бетакшин. ин аллакай нишон метиҳад ки намуди зоҳирии об дуруст. мутахассисон ҳангоми таҳлили оби нӯшокӣ бештар рангнокии об, хирагии он, дуруштии умумӣ, боқимондаи хушк, хлоридҳо, сулфатҳо, оҳан, мис, магний, калтсий, ишқорнокӣ, гидрокарбонатҳо, аммиак, нитратҳо ва нитритҳо, яъне дар умум 16 навъи таркиби обро санҷида таҳлил гузаронданд. фирдавс ҷӯраев духтур, таҳлилгари ташхисгоҳи санитарӣ ва гигиенӣ мегӯяд ки оби нӯшокии шаҳри Хуҷандро бояд аввал ҷӯшонид, баъд истеъмол намуд. зеро ҳангоми нӯшидани оби нӯшокӣ аз қади роҳ ё худ аз хонаҳо эҳтимолияти ворид шудани микробҳо ба организм вуҷуд дорад. ҳар ҳолат ба одам менӯшад оби бисёртар хуб мешуд ки об ҳангоми ҷӯшонидан истеъмол карда шавад. чун гуфтагинда якун обе ки хлор карда мешавад бояд ҷӯшонад, микроэлементош масалан такшин мешавад, намакош такшин мешавад, ҷӯшондан баъд об аллакай безарар гардонда мешавад. организмба масалан ягон микробо фромдани ами эҳтимол дур не. ҳаракат карда оба ҷӯшонда истеъмол кардан бисёртар хуб аст. намак ё худ пайдо шудани боқимондаҳо баъди ҷӯшонидани оби нӯшокӣ истифодабарандагонро ба ташвиш овардааст. мутахассисон мегӯянд зиёд будани намак дар таркиби оби нӯшокӣ боиси сар задани бемориҳо шуданаш мумкин аст. намаке ки дар об бисёр мешавад вақти ҷӯшидани хӯрок якум ҷӯшидани хӯрок суст мешавад, кафидани лӯбиёгиҳо суст мешавад. организм ба аллакай ҳазмишави хӯрок қиим мешавад. дуюмаш масалан гирем агар пайдошавии накибҳо пайдо шуд, дар гурдаҳо пайдоиши санг пайдо мешавад. ҳамба мана ҳозир натиҷаи ташхиси мо нишон дода истодааст ки натиҷа меёранде меёр зиёд не камтара как зиёда кун ин 7-3 гуфтитон яъни вая дурушти 7-3 бошад агар ин дурушти яъни мо норма кади 7-3 ин иҷозат дода мешавад. ин ҳичи сахт баланд не. таҳлили оби нӯшокии шаҳри Хуҷанд ҳафтае як маротиба аз ҷониби мутахассисони шӯъбаи хим лаборатория ва бак лаборатория гузаронида мешавад. аммо масъулин баъди паҳн шудани коронавирус дар ҷаҳон гузаронидани таҳлили оби нӯшокиро дар шаҳри Хуҷанд то 4 маротиба дар як ҳафта бештар намуданд. ин ҳолат ба хотири пешгирии бемориҳои сироятӣ ва муайян намудани сифату таркиби об нигаронида шудааст. бо ҳамроҳии Хуҷанд обу канал ва ҳоям ташхис мегузаронанд. мана мо ҳам ки ташхиси кимиёвӣ бозмонда ташхисгоҳи мана лаборатории бактериология моҳай анамун ҳам ҷоя ҳамамо ташхис мегузаронем. ҳар рӯз ҳисоботша анамун шӯъбаи коммуналива мерасонем. вақте ки мо ташхисро мегузаронем ҳозир ба мушоҳида карда мешавад ки обҳо сифаташон ҳамун ба таври пештара сифати об ҳамин ҷаҳон баям вақте ки аз мо талаб карда мешавад анамин ба ҷавобгӯ ҳар як меъёре ки мо ташхис мегузаронем. таҳлили бактериологии оби нӯшокии шаҳри Хуҷанд дар ташхисгоҳи бактериологӣ гузаронида шуд. таҳлилгарони ин шӯъба барои муайян намудани таркиби биологии об 2 намуди таҳлил мегузаронанд. این 3%
محلولی تیار کرده با این aralash میکنیم. натиҷаи таҳлили оби нӯшокии шаҳр ки дар лабораторияи кимиёвии маркази назорати давлатию санитарии эпидемиологии шаҳри хуҷанд гузаронида шуд нишон дод ки он аз рӯи меъёр ба талабот ҷавобгӯ аст. натиҷаи таҳлили оби нӯшокӣ дар таҳлилгоҳи бактериологӣ бошад давоми 24 соат муайян карда мешавад. аз ин рӯ таркиби биологии оби нӯшокии хуҷанд ба талаботи ҷаҳонӣ ҷавобгӯ аст ё нест пагоҳ муайян мегардад. обҳое ки аз ҷониби таҳлилгарони шӯъбаи бактериологии маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри хуҷанд таҳлил карда шуд ба ин термостат гузошта шуд ва натиҷаи таҳлил пагоҳ муайян карда мешавад. гузориши Мафнӯшкур ва Наимҷон Оибов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.